Ассалому алейкум дӯстон бародарони азиз, чӣ хеле ки мебинем бародари мо дар ҷои мо меҳмон шудагӣ дар фитабошка қарор дора. Бародарҷон, фитабошка чӣ хеле гарм шудасе? Авшанеш чӣ хеле? Соза охе? Чанд бора равондасе ҳиҷомо? Бочка. Дуюм бу. Чӣ хеле сехта? Дуюм бордум 2 сол дар ан хинакаи Москва гаштем, хуна дарёд боно мезад. Ака бахшише, айрӯз ай фитабошка дорам, дилам гуфтаса билет бигирам хона мирам. Айгиҷои ватани бародар худат? Айёвон. Ина бародарои ёвон, марҳамат кунед, иншоалло мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Мо дар метро Киёпилисан қарор дорем, бишавои ярмарказ 4 этажда. Далша видео мекунем, мепартон бародара ҳиҷома мекунем, тамошо кунед. Бародарон азиз, чӣ хеле ки мебинем, бародар фитабошка бировардем, банкоша дадем. Ҳозир иншоалло ки ҳиҷомаш мекунем. Далша тамошо кунед. Бародарон азиз, чӣ хеле ки мебинем, бародар ёвон ай сараш ай пешаш ҳиҷома кунед, маълумоти масъала ҷанибро. Ярам азиз, номер чӣ дар мекаш мегира. Чӣ бародарон фекс бачаҳо чӣ гуфтани? Марҳамат бародарон азиз, иншоалло дар метро Киёпилисан қарор дорем, бишавои ярмарказ 4 этажда. Ин номерро метавонед замони муосибат тамошо кунед.